бинандагони азиз, айни замон мо қарор дорем дар назди боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи устод Абулқосим Фирдавсӣ. имрӯз бошад дар ин боғ ҷашни меҳргонро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мекунанд. биёед рафта аз дохили ин ҷо бо ҳам дидан менамоем. بیستم اکتبر سال روان در باغ فرهنگی و فراغتی به نام ابوالقاسم فیردوسی پایتخت ایدی مهرگان در یکجایی با فستیوال زنبور پروران، نمایش فروش عسل، ایدی سبو انگور و فستیوال آشی پلو، نمایش فروش شالی و برنج برگزار گردید. و چطوری میبینید ساکنان با یک روحیه ایدانه به جشنگاه وارد شده از دسترنج مرد دهقان حلاوت میبرند و این همه آبادی ها ثمره استقلالیت دولتی و صلح و آرامی در کشور است. мирзо барозода салоиддин муовини раиси ноҳияи муъминобод. албатта боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки дар фазои мутантан ва соҳибистиқлолии кишвари азизамон ҳамасола ҷашнҳое ки аз ниёгон ба мо мерос мондаанд таҷлил карда мешаванд ва имрӯз мо шоҳиди он гарда истодаем ки сокинони ноҳияи баландкӯҳи зебоманзари муъминобод дар таҷлили ҷашни меҳргон дар душанбешаҳри азиз қарор доранд ва маҳсули дастранҷи деҳқонро имрӯз маърази тамошои сокинони душанбешаҳр гардонида истодаанд ва имрӯз боиси ифтихор аст ки бо мусоид омадани боду ҳавои имсола кишоварзони ноҳияи муъминобод низ аз дастранҷу ҳосили фаровони ба дастовардаи хешро маърази тамошо гузошта ҷиҳати боз ҳам дар сатҳи баланду ин ҷашни воқеан ҳам ниёгон, воқеан ҳам таърихӣ имрӯз иштирок доранд ва боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки ҳамасола дар фазои мутантани тоҷикистони азиз ҷашнҳое ки паси пардаи таърих наҳуфтаанд имрӯз бо ташаббус ва дастгириҳои пешвои муаззами миллат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рӯи кор меброянд ва ҳамасола мо метавонем ки дастовардҳои хешро пешниҳод мекунем. бо ташаббусҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин ҷашн боз шукӯҳу шаҳомати худро пайдо кард ва чӣ хеле ки мебинем ин ҷашн ҷашни меҳр аст, ҷашни ба ҳам омадан аст, ҷашни табиат аст. яъне дар ин рӯз мардум либоси идона ба бар карда дар ҷашнгоҳ ҳозир мешаванд ва он чизе ки дар тамоми фасли сол яъне рӯёнда буданд ҳам аз меваҷот ва ҳам аз сабзавот ба намоиш гузошта мешавад. таҷлили иди меҳргон тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 5 августи соли 2009 таҳти рақами 538 ҳамасола дар ҳар гӯшаю канори кишвари азизамон бо як шукӯҳу шаҳомати хоса дар тамоми гӯшаю канори кишвари азизамон таҷлил мегардад.
ба таъкиди президенти кишвар эмомалӣ раҳмон, ҷашн танҳо ба хотири ҷашн нест ва таҷлили ҳар санаи муҳим дар зиндагӣ бояд моро ба андеша ва хулосабарорӣ барои оянда таҳрик созад. Бинобар ин амалӣ гардидани чорабиниҳои мунтазам оид ба беҳтар намудани вазъи соҳаи кишоварзӣ, роҳҳои ҳалли мушкилот ва таъмини рушди устувори он ба хотири расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии миллиамон, таъмини амнияти озуқаворӣ ва муҳимтар аз ҳама худкифо шудани Тоҷикистон бо маводи ғизоӣ мебошад. Ҷашни Меҳргон таҷассумгари суннатҳои неки инсонӣ буда, файзу баракати хони пурнеъмати кишоварзонро бо шукӯҳу шаҳомати хоса инъикос менамояд. Дар мавсими ҷамъоварии ҳосили меҳнати марди деҳқон фарорасидани Иди Меҳргон басо рамзӣ буда, ҳамчун иди касбии кишоварзон ба ҳукми анъана даромадани таҷлили расмии ҷашнвораи мазкур далели он аст, ки миллати кӯҳанбунёди мо дар партави сиёсати президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯ ба арзишҳои гузаштаи фарҳангии хеш оварда ва эҳёи онро вазифаи бошарафи худ медонанд. дар тамоми саросари ҷумҳурӣ Иди Меҳргон бо як шукӯҳ шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. айни ҳол мо дар боғи Фирдавсӣ қарор дорем. аз субҳи содиқ намоиши идона шурӯъ шудааст. мардум бояд таби болида ба намоиш омада. ноҳияи Сангворам дар қатори дигар ноҳияи маҳсулотҳои кишоварзиро ба намоиш аз қабили карам, шалғам, картошка, асал, каду ҳама намуди маҳсулотҳои кишоварзиро дар намоиш ба роҳ монда шудаанд. имсол ҳосил хуб аст. тамоми деҳқонҳо саъи кӯшиш доранд, ки бо дар оянда ҳама намуди маҳсулотҳоро, маҳсулоти тар тозаро ба бозор, ба фурӯш захира, ки чӣ тавре ки пешвои муаззами миллат дар ҳар як баромади хеш қайд мекунанд, ки ҳар як шахс бояд дусола маводи ғизоии хӯрока дошта бошад. мардуми мо ҳам дар канун нашида шаб рӯз пай заҳмат деҳқонҳо заҳмат мекашанд, ки маводи дусолаи ғизоии хӯрокаро дошта бошанд. авангард шоли коред агар 70 центнер метиҳад камаш ба завод ба 100 кило баред агар ҳамина 72 кило 70 кило биринҷ метиҳад. манин лазер ин вегетация давреш 150 рӯз 120 центнер 110 центнер минимум метиҳад. ина агар 100 кило шоли баред завод ба ин мана ин 65 килограмм биринҷ метиҳад. мана девзира шоли девзира ин шаҳри Панҷакин местни биринҷ аз 100 кило шоли 65 кило 60 кило биринҷ метиҳад. сентнераш ҳамин ки аз 1 гектар замин 6 тонна 6,5 тонна шоли метиҳад. назардошти ин ки Меҳргонро бештар ба унвони ҷашни кишоварзон мешиносанд, дар ҷашнгоҳҳо бештар меваю сабзавот ва таҷҳизотҳои кишоварзӣ ба намоиш гузошта мешавад ва базму маросимҳо барпо мегардад. имрӯз низ чӣ тавре ки худатон мебинед, заҳматкашони кишварамон меҳнати ҳосили худро ба намоиш гузоштанд. соли ҷорӣ низ олимони институти зироаткории академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар масоҳати 490 гектар кишти зироатҳои ғалладонагиро ба роҳ монда, дар 260 гектар кишти гандумро барои истеҳсоли тухмӣ ба роҳ мондааст, ки чун анъана мебинед имсол дар маърази ҳамин Иди Меҳргон
تخمه‌های استحصال کرده عالمان اینستیتوت زراعتکاری برای خواجگیداران، برای دهقانان گذاشته شده است که می‌بینند و از تخمه‌های ما استفاده می‌برند. بینندگان عزیز، نگفته نماند که امروز در این باغ زیبا نمایش و فروش عسل نیز به راه مانده شده است. بیاید از زنبور پروران میپرسیم که چطور ما باید عسل را درست انتخاب نماییم. ما از شهر خوجان ولایت سول ایدی مهرگان پیشنهاد کردیم ویساف که ایدی عسل نرخ بازار دوشنبه خیلی نرخ ما ارزان، کیلوی عسل 80 سوم تا 100 سوم عسل داریم. عسل‌های پختگین هست، عسل‌های مایسکی میشد، عسل‌های 3 دانه میشه برای کسی کم به کم خومی فایده شد. عسل‌ها شفابخش. ما هر یک زنبور همین سال حاصل خوب گرفتیم. هر یک سری زنبور 10 کیلو 8 کیلو عسل گرفتیم. خوب، باید ما چطور عسل را درست انتخاب نماییم؟ عسل درست استفاده بودنش هر سحر دلی نهار یک قاشق سحری میخورم، پیش از نهاری یک قاشق هر سحر خوردن دکو برای وسپلین شمالمیش فایده شفابخش. ما عسل تازه رو چه خیلی فرق میکنیم؟ فرقیتش همین اتمی لحظه فرق میکند. اصلی تازه سونی چنق میبردارد باید غوستید، چکه نکند. гандум як аз маҳсулотҳои асосӣ ва муфид маҳсуб меёбад. иқлими тоҷикистон барои парвариши он мусоид буда ҳамасола кишти ин нави ғаладона зиёдтар мегардад. аз рӯи сафеда миқдори оҳар, хушҳазмшавӣ ва қобилияти зиёди ғизоӣ доштанаш аз дигар зироатҳои ғаладонагӣ бартарӣ дорад ва бояд гуфт ки занҳои тоҷик пурҳунаранду метавонанд аз орди гандум намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ омода кунанд. имрӯз низ дар баробари маҳсулоти хоҷагии қишлоқ кадбонувони тоҷик маҳсули дастони худро ба намоиш ва фурӯш овардаанд. مدیر بخش کار بازالان و اویلای مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شماسور شهر دوشنبه مریم الدین شایبه. امروز ما در باغ فرهنگی و فراغتی عبدالقاسم فردوسی ایدی مهرگان را جشن گرفته ایستاده‌ایم و چقدر که شما شاهدی آن گشتید، خوراکایی که ما در اینجا آماده کردیم همش از زمین محصولات‌های وطنی میباشد که ما کتی خود را آرایش دادیم و همه مردم کشور را به این روزی جشن مهرگان تبریک و مبارکباد نموده به خاندان هر یکی آنها صلح و ثبات، آسایش، آرامی تمنا دارم. مهرگان به مانند جشن نوروز تجسمگری سنت‌های نیک انسانی است. یکی از عنصرهای جشن مهرگان این است که مردم از برکت حاصل جمع آورده خود شکرانه میکنند و در این مراسم لباس‌های خاص را به بر میکنند. طوری که خود شما دیده ایستادید، ساکنان شهر با یک لباس خاص با چهره خندان به این مراسم آمدند و بگذار که همه وقت کشور عزیزمان تاجیکستان همیشه چنین آباد و آزاد و گلگل شکوفا بماند. بینندگان عزیز، اینجا برنامه ما به انجام میرسد. خیر تا برنامه‌های آینده.